Салом бонувони азиз, салом подписчикои азиз меҳрубони ман. Духтарои хушрӯ, бисёриё савол метиҳанд ки ҳамин тайкаш ё ки остин ё ки китф чӣ хеле аймо безеб меиста. Рости гап ман боз шумо да тарзи ҳамин чӣ хел ки ман тайкаша мебирам, чӣ хел чен мекунам. Ҳамин ҳоз ман да шумо дар ҳамин қита нишон медиҳам, бо диққат нигоҳ кунед духтаро. Ягон ҷои қиниш нестай. Барои тай каша биридан нигоҳ кунед. Ман киртарам хемондам. Ҳама ҷош як ченай. Но ҳамиҷаш калонай. Мани пеши ширинаи пеш ширина переда калонай. Барои ира чихе майда кардан, пушташ калон истаю, пеш майдатар бояд биёя. Ман нами духтаро нигоҳ кунед. Намхи як чен хол мекунам. Ҳар тарафи дарзора як хел мемонам. Манам хел мана дидин ҳамаш як ченай. Тай каша дидин чихе майдатарак задагим. Пеш ай пора кардан духтаро вақте пора мекунад стараться кунед ки таи каша калон набирен. Бу успед мекунед ки калонш кунед. Ана духтаро нигоҳ кунед. Манами болоша фақат тоқа болоша тарафи пеш мекашем камакак. Фаҳмиден? Инамҷара стараться кунед ки бо туғриш кунед. Мо 1 сантиметр қариб иси овардемаш. Баъд китфа чен мекунем. Китф тайёраш 8 ман наҳани мемомаш ҳозиражда. Баъд ана ҳамиҷа манам чӣ хеле ки тай каштам пештара кашидагӣ биридагӣ буд. Ҳамхел бо як бурга мекашем ҳозиражда поён намебиёем. То ҳамин ҷое ки худаш биридагия то ҳамон тарафа. Бо чен мекунем. Мисол тай каши ҳамон кленчанде ки боша ҳамҷара чен мекунем гирду ба гирд. Духтаро чӣ хеле ки кашиден анамхе гирду ба гирд чен мекунем. Мана 23 туғри 23 омад. То ҳамин ҷои кашидагира 23 сантиметр омад. Ҳозир ман 23 нею ай манами қайдига ман бинеда ним сантиметр поён омада будам. Ман ним сантиметра намебирам. Стараться мекунам ки духтаро 22 сантиметр биёя. Неки исша ба ҳамон хати кашидагӣ мебирам. Мана духтаро нигоҳ ки ҳамиҷаш борик омад. Ҳам аи тараф вақте ки мо каждем зиёдӣ кард. Ҳозир ҳамин чӣ хеле ки айнан чӣ хеле ки ҳам хемондем ку айнан ҳамон тарафшам ҳамихе мебирем духтаро. ҳамон пеш мекашем камакаку бо анамхе мебирем. Анам вақте ки мо пеш мекашем боло бисёртар мебирем ку пушт какрас бисёртар зиёдтӣ мемонад барои пушт тангӣ накунад. Азиз тарафи дуюмшам ҳамихел. Мана наҳаним и ҳамиҷа мана нигоҳ кунед болонгира камакак бо и тараф мекашем. ана ки хати кашидагитон қатӣ мӯр мечаспонен. бо барои боварӣ ҳосил кунед духтаро мана и тарафа чен кунед як бори дига. Манами тарафа чен кунед ки чандай ҳамин тарафам чени ҳавай бимонен. бахшиш аввал чен мекунем баъд мебирем. надиден духтаро ҳамиам ровна 23 барои ки ман ним сантиметр поён монда будам. манамҷар ним сант. ҳозир ишам ҳамхел духтаро поёна намебирем камакак ай болотар. манамхел дигаша ба рости кашидагитон мебирем. мана духтаро ай тараф бинӣ ҳам ай ӯ тараф зиёдтӣ кардеста ҳам ай тараф. манам хеле ай ду тараф зиёдтӣ мебироя. мана камакаки зиёдтӣ кардеста диден и тараф кашем ана гӯё ки анами қамода зиёдтӣ шидагие. ана ки остина тайёр мекунем
остинша мечаспонем. Ана ки духтарои хушрӯ пора мекунем остина. Остина чӣ хеле пора мекунем? Рости гап мел дар болои материали ман наметавад, но ман гап мезанам ҷоша чӣ хеле чен кардагим, бо диққат гӯш кунед. Барои остина гирифтан ман анами рости анамиҷара манамихе 2 сантиметр манамихе 2 сантиметр чен мекунем, 2 сантиметр хат мекашем. Духтаро 2 сантиметр манамиҷара мемонем. Баъд кушодии ҷара мо аллакай гирифтагем, кушодии ҷаи ами остин 22 бояд биёяд, хеле қакр зиёдӣ омадаге 22 сантиметр. Ана баъд духтаро ай боло то пеши таи каш чен кардана духтаро 18 ками камаш 17 сантиметр ина ҳозиражда ман 17 мондум. Агар духтарои хушрӯ вақте ки шумо таи каша мекашен, таги остин анахе ҷои таи каш анахе кашидагитон камтар камӣ мекуна барои таи каштон, диде ки зборкаш беҳад кам мондагиай, барои ки зборкаи камдам духтаро манамиҷаш камакак боло мерава. Баъд остина ҳеҷ вақт болоша духтарои хушрӯ манахе аввал ростак баъд манахе гирдак ҳеҷ вақт набрен. Анами нуги остин бояд анамхе болош манахе нукча дошта боша. Бисёри духтаро мегӯянд ки барои чӣ остини мо манами боло анами мобайнаш боло мерава, дилаваш кашол мебиёяд. Духтаро бо диққат гӯш кунем бо мегӯм. Агар шумо нуги анами остина анахе ростак омада баъд инҷа чоркунҷа гирдак равен, анами қай нуге ки шумо қайчи қати паронден ё ки накашиден ҳамира хато карден, ана ҳамиҷа шумода нотуғри мете аз ҳисоби ҳамиҷа остинтон боло мерава, дилаби ҳамиҷа халта мезана. Барои ин қадр духтаро бо диққат нигоҳ кунем. Ман чӣ хеле мекашам остина. Мана 2 сантиметр мондум ай нуги саршавии материал то манамиҷара 17 сантиметр, кушодиш 22 сантиметр. Ана ками айроси 2 сантиметр ай рости манам 2 сантиметр манам 2 сантиметра ҳисоб накарда ай нуги ҳами то рости анамиҷара ним сантиметр шайму хайзиётӣ буд монда як хати рост мекашем духтаро. манамхе як хати рост мекашем. И 2 сантиметри ки аввал монден вая ҳисоб накунен. манам як хати рост мекашем. баъд духтарои хушрӯ анами хати рости кашидагитона ай ҳамиҷа то ҳамиҷа 2 тақсимша меёвен чандай. аввал мемонем чен мекунем ровна 27 будай. 27 анахе нуги сантиметра якша оварда даҷа монда тақсимша да анамиҷа мекашен. Мана мобайниш анаиҷаши духтаро мана диде мобайн мелқати наметова духтаракои хушрӯ барои материал рангай натофтестай, но ма шумо додам ки нишон метим, шумо нигоҳ кунем бо диққат. Ина хати мобайн, мана хати рост. Манаи хати ки таи каш ма кашидумо, анаи хате ки 2 сантиметр ма фуровардам бировардам амҷа. ҳар як қисми ҳамира духтаро бо 2 тақсим мекунем. Чанде ки боша бо 2 тақсим мекунем. манам хел иҷашам ана амхел 2 тақсим мекунем. Мешавад дар ҳамин як хати рости мо 3 порча мана нигоҳ ки 1 2 3 1 2 3 мана ҳама ҳамёра ҳозир мо гирдак мекашем. Барои гирд кашидан анаи кунҷа слишкам калон намоне. Анами гирд якум ай тарафе ки боло мерем ҳамҷара 1 сантиметр монем басай 1 сантиметр 1 сантиметр тарафи боло ай хат боло. ана дуюм хатда ягон чиз намекашем. сеюм хатда боша ай ҳами хат ай мобайн ами хати рост поён ровна 2 сантиметр монда хат мекашем. мана бо як чизи дигара духтаро мегӯм остинда бисёр хато мехӯрен барое ки остин нотуғрӣ гуфта мепурсен. ҳар як таиваи ма дар смс дар комментариё нависонда наметавонам. духтарои худам дар дарсҳо фаҳмондагим аллакай мефаҳманд. вақте ки шумо киртара остина пора мекунед ё ки киртара ана ҳамиҷаи қисме ки манамиҷая ку манам хел таи каш мебиёя манам хел таи каш
анамиҷа агар набоша барое ки таи каша вақте ки мо таи каша мебирем дар киртаи прямой чи дар киртаи тоҷикӣ мо анамихе гирдак дорем правильно анами гирдӣ ҳамиҷа набоша духтаро остинтон анамиҷашам халта мезана гӯё ки намиҷаш лишни места ку аҳамият дода бошед ду тарафи остин кашол места байн боло мерава мо бояд амҷара нукша тез карда манхе оварда ранги моҳтоб анхе гирдиша хушвак рост кунем бисёро духтаро а ютуб тамошо мекунен ҳо дар ютуб мезанан остина манхе болоӣ мераванд манхе иқаакайҷа вай типа маечния вай барои костюмай барое ки тарафи хориҷа давлатода ранги мо серчим чимакдор намепӯшанд киртои хеле оверсайз намепӯшанд мисол оверсайз мепӯшанд мо киртои тоҷикиро оверсайз биридаву духта наметонем ку намепӯшем барои ҳамиқа духтаро остин бояд нугуш тез биёя уже 2 сантиметра ҳисоб мекунем ина боло 1 сантиметр қатӣ меравем байни мобайинги қатӣ манам хел омада аллакай айҷа ба рости 2 сантиметр манхе гирд шакл мешем дидем ҷара гирдак омадагиай баъд тарафи боло омадагиай ҳозир ма як борига таи каша чен мекунам баъд бриданда бо вақте ки мебирем бо шумо нигоҳ кунед чӣ хеле бридагиай мумкин ки баъд хушрӯтар бифаҳмем шурӯъ ма аллакай бридам нигоҳ кунед манам ҷара нигоҳ кардем дидед чӣ хеле омадагиай анами гирдӣ ҳатман бояд бошад духтаро бисёрашон хеле ростак пора мекунен барои ин анамиҷа лишни мебия халта мезана чанд сантиметр ки таи каш қати тоғри меғалта бояд анам расшоти ҳамҷа бояд гирдак бояд боша баъд ана ҷои гирдии ма гуфтам ку болора бисёри духтаро шумо хеле пора мекунанд рост мегирану баъд анхеле намешава остин бояд хеле наша иҷаш росту баъд иҷа гирдак мебием ку хеле бояд пора накунен духтаро нугуш бояд анам хеле тез бояд боша мо куртои тоҷикии миллимо ҳамаш анам хеле бояд биёя прямоям мисол прямои киртои мо нест духтаро но аллакай мо ира ранги киртаи миллии хидмо кардагием но остинша шумо бояд ранги хидмо бичаспонен маечни бояд набирем болора бояд гирдак накунен танг бихоен анде танг кунен но ҳамиҷарам анами расшоти анами таи каштон бояд боша анака духтарои хушрӯ поёнаш хоҳен кушодак мебирен хоҳи тангак уже и ба хоҳиши клиенти шумо мана духтаро ҷо нофаҳмоиш боша бо марҳамат дар комментария нависен